рӯзе Султон Салим дар бозор чарх мезад ва чашмаш ба капфурӯше афтод. назди фурӯшанда рафт ва қимати капкҳоро донистан хост. маълум шуд ки нархи капкҳо 1 танга тилло, аммо боз дар қафаси алоҳида капке мавҷуд аст ки 100 танга тилло арзиш дорад. Султон Салим пурсон шуд: чаро дигар капҳо 1 танга тилло, аммо ин кап ки дар қафас буда 100 танга тилло аст? Капфурӯш ҷавоб дод: ин капке ки 100 танга тилло арзиш дорад, чунон садое мебарорад ки барои дастгир кардани дигар капҳо бароям кӯмаки зиёде мешавад. Султон Салим 100 танга тилло дода капро харид ва ҳамон лаҳза сарашро аз тан ҷудо кард ва чунин гуфт: оқибати қавмфурӯшӣ ҳамин аст. ягон баҳона хоиниро намебахшад. хоин бояд ҷазо бубинад, то дарс ба дигарон шавад. яке аз бузургонамон фармудааст: душмани худатро бубахш, аммо душмани ватану миллататро асло.